Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, хонаи навбати мо қарор дорад дар ноҳияи Сино, Калинин, Қабудиён, дуюм гузаргоҳ дӯстон. Аз ин тарафро 400 метр то пеши ҳамин дарвозара дӯстон, аз тарафи роҳи главни. Ана ҳамин хона аст дӯстон. ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарит, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин, агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, бақувват кардани мардонагӣ, дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Забораш аз ин тараф то ана ҳамин пеши дарвоза. Раҳ кушод, латок ҷои об. Оз медароем полни маълумоти пурраи хонаро медиҳем дӯстон. на дӯстон, хона дуошиёна, 3 сотиқ замин, 5 дар хона, 3 та санузел, 200 квадрат, боло криша 3 мошиёнаш дӯстон, мансардай баландиш 270. аммо дуошиёна ремонт дорад дӯстон. канализатсия централни, об, свет постоянно. хонаро ба кирпичи сирх бардоштагиянд. 80 сантиметрай ғавси девор. хоб, нигоҳ кунед, 3 та санузел гуфтем. инҷо ҷои об, турба гузарондани канализатсия. инҷо дари меҳмонхона аст дӯстон. ростаки душевои обши аст. оз як ба наҳор мегирем, ба даруни бино медароем дӯстон. инҷо ҳоҷатхона гуфтем, канализатсия дорад. инҷо ҷои меҳмонхона, аммо аз тарафи дигар медароем. хоб, нигоҳ кунед дӯстон, масҷиди қатар метова, бо аз боло баромада нишон медиҳем. рӯпарӯи масҷиди қатар аст. хоб дӯстон, ана як коридори дуроз мешавад. 4 дар, баландиёи якум, дуюм ошуна 3 метру 30 сантиметр, якум, дуюм полаш ламинат аст дӯстон. аз тарафи дасти чап кухня мешава. ин хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. 5 адад кондитсионер, телевизор, холодильник, баъзе чизо мемонад дӯстон. хоб, як кухни калон. аз якум дар анҷомхона, боло шкафел кадагӣ. я зали ки меҳмонхона гуфтем дӯстон. аз он тараф ҳам гуфтем раҳ дора, як телевизори калон. дар якум ошуна 2 дар хона, як кухня, як анҷомхона, дуюмги хона. ҳар як хона кондитсионер дорад. инаш тирезаш аз тарафи калидор.
خب میبریم با دوی ماشینا. خب دوستان دوی ماشینا 4 در می شود. 1 2 3 در خانه، 1 تا душевой обш می شود. عین حال ремонт рафта истода аст. خب якум خانه یک спаль می شود، یک комната калон. گفتیم که خانه با چیز چورش فروخته می شود. اما این چیزو می ایستن. در داخلش یک санузел دوستان. ранги якум мошина як калидори дроз мешавад. аз тарафи дасти чап як хонаи дигар. این سیومگی خانه دوستان. 2 در خانه در یک ماشینه، 3 در خانه در دویم ماشینه. آبشی 5 در خانه گفتیم. 2 تریزه دارد دوستان. یک تاش از طرفی کوچه، یک تاش از طرفی حولی. خب از اینجا دیده می شود مسجد قطر دوستان. از این به طرفی بالکن میبریم. душевой наушнице ба навориш намегирим. на اینجا ростаки як балкон мешавад дӯстон. масҷид рӯпарӯи масҷид мешавад. 400 метр аз роҳе ки главни Калинин дӯстон то даруни ҳамин хона. мансар баланди аз гуфтем ки 270 аз дӯстон. площадкаи калон аст. квадратша ҳисоб накардем. 200 квадрат танҳо якум дуюм ошёна мебошад. خب دوستان یک بار دیگه تکرار میکنیم که خانه قرار دارد در ناحیه سینا، کالینین، قبودیان، دویم گذرگاه، دام 125 3 سوتیق زمین، 5 در خانه، 3 سانوزل، 200 کвадрат تنها یکم دویم ماشینه دوستان. بغض از مансардی که میبینیم در بالا 3 ماشینه حساب میشود. کانالизация центральный, об, свет постоянно. خانه با کیپیچ سرخ вардошта шуда аст. паҳми стено деволо 80 сантиметр аст дӯстон. нархи ин хона, нархи ин бино $110,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. ба курси миллӣ 1,100,000 сомон. ба курси рубл 6,523,000 рубл мебошад дӯстон. муомила дорад. вариантҳои алиш ҳам ҳаст. ба ягон хона ёки мошин ба ягон чиз ҳатман занг мезанед, номероро мемонем. алиши вариант ҳаст дӯстони азиз.
хона гуфтем ки ба чизи чораш фурӯхта мешавад. номерои телефон барои тамос 554 65 92 92. номери дигараш ватсап дорад дӯстон 554 39 92 92 39 92 92. ана ҳамин номеро да занг мезанӣ, ватсап дорад дӯстон. хоб бо мо бимонед, дар канал обуна шавед, нашуд реклама дар болои рақамуда занг занӣ, ҳатман кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат.